салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман мисли ҳар вақта бо шумо авторӣ ин канал. Ин дуюмин випуски мошини арзона. Нархи мошино сар мешавад 7000 Nexi Daiwa. То охири видеоро хоҳишмандем тамошо кунед ва ҳатман дар комментария фикри худтона баён кунед. Курс дар рӯи экран ва мо мегузарем ба видеои имрӯза. То охирша бародаро тамошо кунед. хуб, мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. вазн 2199 мебошад, ки соли бароишаш 2003 май, объем мотор 1.6, сӯзишворӣ бензин, газа. коробка передачи механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 13000 сомон мегӯяд, ки ба рубли ҳозира 99000 мешавад. номерош дар рӯи экран. марҳамат занг занед бародарот. 8 моҳа таниров, 8 моҳа ҳуҷҷат, документош 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дошта. марҳамат занг занед бо маълумоти бештар худтон дастрас кунед бародаро. мошини навбатии бародаро вазн 2107 мебошад, ки соли бароишаш 2002 май, объем мотори 1.6, сӯзишворӣ бензин, газа. коробка передачаш механик. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 8000 сомон нарша мегӯяд. мошин срочно фурӯхта мешавад. 4 баллонаш навай. магнитофонош оригинали пионера. мошин мақсад состояниш нормальная, иначе ки дар сурат маълума. срочно фурӯхта мешавад. 61000 рубли русӣ мешавад. марҳамат номерош дар рӯи экран. занг занед, срочно буде. мошини навбатии бародаро вазн 2115 мебошад, ки соли бароишаш 2003 май, объем мотори 1.5, сӯзишвориш танҳо бензина. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 9000 сомон мегӯяд. 69000 рубли русӣ мешавад. номерош дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мегӯяд соҳиби мошин 4 баллони нав дорад. хадавош нав, аккумулятор нав, ясола ҳуҷҷат дошта. мошин срочно фурӯхта мешавад. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экран. занг занед. шумо хай қатиш гап занед, вариантҳои худтонам пешниҳод кунед. мошини навбатии бародаро Nexi Daiwa. соли бароишаш 1995 май, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин ва газа. коробка передачаш механик. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нарша 10000 сомонӣ гуфтеса, ки ба рубли ҳозира 77000 рубле мешавад. номерош дар рӯи экран. як кассида маъқул боша мошин. марҳамат занг занед. мошина соҳиб мошин мегӯяд газ бензина, яксола ҳуҷҷат дорад. мотор хадавоя 100%. мешини пол оборот заводид мешавад. мошин бе проблема. харидорои конкретни занг занед гуфтага. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экран. занг занед, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. мошини навбатии бародаро Daiwa Lacetti мебошад, ки соли бароишаш 2003 май, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад. коробка передачи автомата. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. соҳиби мошин мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш ранги соатвори кор мекунад. пол оборот заводид мешавад. мошина мусофеди падараш буде. мусофед ҳай мекарда мошина. сабаби фурӯхтани мошин пул қарз дорад. қарза додан дар кора ва нархиш 30000 сомон аст. 30000 рубли мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед бо маълумоти бештар худтон дастрас. хуб, мегзарем ба мошини 7000. мошини 7000 Nexi Daiwa. соли бароишаш 1994 мебошад. объем мотори 1.6, сӯзишворӣ бензин, газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хеле ки дар сурат маълума. дефектош нарша 7000 сомон мегӯяд. 50000 рубл мешавад. номеро дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мошина срочно фурӯхтанияи соҳибаш хай проблемош дар сурат маълума. мошини навбатии мо мебошад Opel Astra F, ки соли бароишаш 1996 май, объем мотори 1.6, сӯзишворӣ бензин, газ. коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 35000 сомон нарша мегӯяд. 269000 рубле мешавад. соҳиби мошин мегӯяд мошини хадавош навай, документош ҳамаш 100% навай аз сола. номерош барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед, маълумоти бештар дастрас. мошини навбатии Opel Astra J. соли бароишаш 1998 май, объем мотори 1.6,
сӯзишвориши бензин, газ, коробка передачаш механика. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа ва 25 000 сомон нарша мега 192 000 рубле мешавад. Номеро барои маълумот марҳамат дар рӯи экран ай. Мошин дутара, ҳолати хуб дай, моторш 1.6 простой, газ, бензин ай. ҳамаш кор мекунад. Аккумуляторша навай соҳиби мошин мега. Марҳамат занг занед бародаро, маълумот бештара бигирен айхудаш. Хуб, мошини навбатӣ Opel Astra F Caravan, соли барораш 1995 май, объем мотор 1.6, бензини холия, сӯзишвориш коробка передачи механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархша 25 000 сомон мега 192 000 рубле мешавад. шахсоне ки мошин махқулшон шуд, марҳамат номерош дар рӯи экран ай, занг занен бо маълумоти бештар аз соҳиби мошин бигирен. соҳиби мошин мега ки мошинаш состоянияш хуб ай, проблема надора, 1 сола ҳуҷҷат дора, мотор, ходовой ҳамаш 100% пол оборот заводид мешавад мошин. Марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экран ай, занг занен маълумоти бештара бигирен айхудаш. хуб, мошини навбатӣ бародаро Mercedes-Benz мебошад ки соли барораши 1999, объем мотор D, мошин бензини холия, газ задидагӣ нест, коробка передачаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 48 000 сомон нарша мега 369 000 мешавад. ва мошин номерош дар рӯи экран ай. Марҳамат бародаро, шахсоне ки мошин махқулшон шуд, марҳамат занг занед маълумоти бештара хитон аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ Opel Astra F Хелзибек мебошад ки бисёр бародаро дар комментария бисёр вақт менависанд Хелзибека бумон Хелзибекамон. ина марҳамат бародаро, объем моторш 1.6, сӯзишвори бензин, газ. мошин автомат ай, коробка передачаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ёвон. нархша бошад 33 000 мега ки ба рубли ҳозира 253 000 мешавад. номерош бародаро дар рӯи экран. Марҳамат занг занен маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин гирен. мегзарем ба мошини навбатӣ Opel Astra F ки соли барораши 1995, объем мотор 1.8, сӯзишвори бензин, газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 23 000 сомон мега ки ба рубли ҳозира гардонем 177 000 мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед маълумоти бештара дарёфт кунед аз соҳиби мошин. мошини навбатӣ бародаро Opel Astra F мебошад бо соли барораши 1995 сол, объем мотор 1.6, сӯзишвори бензин, газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 22 000 сомон мега ки 169 000 русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед бо шумо худон маълумот бештара дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Mercedes-Benz мебошад ки соли барораши 1996 май, объем мотори 1.8, бензини холия мошин, коробка передачи механик. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 45 000 сомон мега ба рубли ҳозира 345 000 мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экран ай. марҳамат бародаро, занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. охирон мошини фурӯшӣ бародарои мошин камтар қиматай нархаш Opel Astra J соли барораши 2006 май. намедонам рости гап 2006 мошино ҳастанд нестанд. объем моториш 1.6, бензин аз сӯзишвориш, пробегаш 100 000, коробка передачаш механика, ходовоиш 100%, моторош ҳам 100%. нархаш бошад 50 000 сомон, 380 000 русӣ мешавад. шахсоне ки мехоҳанд маълумоти бештара дастрас кунанд, марҳамат дар номерош занг занед маълумоти бештара дастрас кунед. ва бародаро лайк, подпискара фаромӯш накунед.